Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖК. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. Дӯстони азиз, навори имрӯза навори беҳтарин, яъне ки фақат аз шаҳри Душанбе шидагианд ки беҳтарин навор шидагия ба шумор маъқул мешавад. Агар дӯстони азиз шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсайи ман роя кунед. Иншаллоҳ ки реклама карда дар 4 ютуб канал бо хости Аллоҳ дар ҳамин 3-4 рӯза реклама карда фурӯхта медиҳем. Дар ватсайи мо +7 рақамон расистгиянд 96 095 56 86. Видеоша қатъи маълумотош ёки суратош партоед, реклама карда иншаллоҳ ки фурӯхта медиҳем. Дастгири моро фаромӯш накунед дӯстони азиз, ба канали Арзон ТЖ ҳатман подписатсия кунед. бо хости Аллоҳ беҳтарин наворшага ба ҳаматон тамошои ба фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ пости Чоряккорон. дар хона ҳастед дӯстони азиз, ошхона алоқхона ҳам яъне ки дорад. Гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпондагиай. хоб дар 3 сотиқ замин сохта шудагиай. Нархи хонара 310 000 сомониш мегӯяд. Боз камтараки дигар савдо мешавад. Ина марҳамат, хона ремонтҳои замонавӣ. Дар рақамҳои охириш 67-60 қади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. Хона коробка мебошад. Қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Роҳатӣ ва деҳаи Меҳтарӣ гуфтагиай. Хулоса ҳамон тарафҳо. Хона бо хишти пухта сохта шудааст. дар хона ва дар 6 сотиқ замин. Масоҳати заминиш гуфтагиай дӯстони азиз ки 6 сотиқ заминай. Нархи ҳамин хонара 190 000 сомониш мегӯяд. Хона коробка мебошад. хай дар навод дидесен чӣ хеле хона ҳастай. хоб, наша гуфтем 190 дар рақамҳои 96 90 06 00 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе хонаи замонавӣ кофта иста бошад, ина марҳамат, хона бовар кунед беҳтарин хона ҳастаи ширинар. Қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград. 3 дар хона ва 3 сотиқ заминай. Банияи дарунӣ дорад. Гирду атрофаш маҳкам. Ошхона, кухнӣ, ҳамаи чиз яъне ки фаровонай. Обу свет ҳам мушкилӣ нестай ва дар наздикияш мактабу магазину ҳамин хеле чизо ҳастай. Хонара нав сохтагиен ширинар. Нархша 485 000 сомониш мегӯяд. Дар рақамҳои рӯи экранда метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, рости гап, навои имрӯза як 3-4таш фақат аз тарафҳои повороти Ленинград мебошад. ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград мебошад. 6 дар хона дӯстони азиз сохтагиай. Гуфтагиай ки дар як ҳавлӣ, яъне ки дар 4 сотиқ замин, дар як ҳавлӣ 2 хона дохтагиай. 2 хона, 3 дар хона дар инҷа, 3 дар хона дар оҷаш. хулоса барои 2 оилара гуфтагиай ки ҷои беҳтарин ва 2 оила зиндагӣ карда метавонад свободне. 4 сотиқи замин. Гирду атрофаш маҳкам. Нархи хонара 450 000 сомониш мегӯяд. Дар рақамҳои 919 30 68 11 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, дачаи фурӯшӣ ҳастай, яъне ки дар ноҳияи Зарафшон, деҳаи Гиҷдалаобод. хоб, 8 сотиқ заминай. 3 дар хона. Обу свет ҳам дорад. пеши пости гаи тарафи Зарафшон, қишлоқи Гиҷдалаобод. Аз роҳи калон 1,5 километр дур мебошад. Алиша мешавад бо ягон квартира. нархи ҳамин хонара дӯстони азиз 380 000 сомониш мегӯяд. касоне ки аз тарафҳои ноҳияи Зарафшон ширӯи нархи хонахар бошед, марҳамат, бо диққат тамошо кунед. 380 мегӯяд. камтараки дигар савдо мешавад иваз ба ягон квартираи аз шаҳри Душанбе. дар рақамҳои 933 00 16 16 қадим метавонед муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи Шӯрбулоқ. Се дар хона айни ҳол коробка мебошад. қобоби 6 сотиқ замин аст, сохта шудагия, гирду атрофаш маҳкамай. Дар наздикиаш гуфтагия ки медпункт, магазин, мактаб ҳастанд. Нархи хонара 190 000 сомониш мега. Қадиме ки дӯстони азиз хонахар бошед, марҳамат дар рақамро экрамда 910 31 31 қадим метавонед ба ҳамин рақамо занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Сино дар пушти Мехкалон, дар пушти масҷиди Мехкалона қарор дорад. дорои ду дархона аст, ширинар ва 6 сотиқ замин масоҳати заминшай. хона гуфтага ки айни ҳол коробка мебошад. нархи хонара 250 000 сомониш мега. хулоса барои зиндаги кардана тавра фақат як кам тархида ремонтш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. рақамо 44 56 метавонед ба ҳамин рақамо занг бизанед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, дорои ду дархона мебошад. хона қарор дорад дар Варзобгес, наздикии терминали Чорбоғ. 300 метр меброи роҳи калонай. транспортои 26-27 мерава. хона дар лаби дарё. духонага, кухни, ҳаммом, як хонаи 7 метра, яктаи дигар 3x3 дорад. пешдолон, ҳавлича, хоҷатхона дорад. хулоса занг занен дар WhatsApp дар рақамои 09 81 43 43 қади ҳам WhatsApp ҳам рақамои дастиш кор мекунад. дӯстони азиз, нархи хонара 220 000 сомониш мега. ина широинар боз чӣ гатон мефура. ҳатман шумо метавонед дар канали Арзон TJK подписатсия кунед, чунки аз нархи навои хонаҳои фурӯшӣ бо нархи арзон иншоалло ки бохабар мешавед. зинда бошед, раҳмат доред дастгиритон. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 4 дар хона ва дар 3 сотиқ замин сохта шудагиай. хона дӯстон хеле дидестем ки ремонти хуб кардагиай. метавонед мисол дар рақамро экрамда занг бизанед. нархи хонара 330 000 сомониш мега. касоне ки дӯстони азиз хонахар бошед аз ноҳияи Фирдавсӣ, аз тарафҳои маҳаллаи Гулбута, ина ширинар хона беҳтарин хона аст. дар рақамо 933 28 18 16 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон пурсона шавед. широинар ҳатман дар канали Арзон TJ подписатсия кунед. агар шуморо ки чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар WhatsApp муроҷиат кунед. иншоалло ки реклама карда бо хости аъло фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. ва дӯстони азиз, марҳамат инак мегузарем ба навори квартираҳои фурӯшӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар тарафҳои Гипразимда мебошад. ширинар чорхонага 85 квадрати метр аст. нархша яъне ки 600 000 сомониш мега. дӯстони азиз, гуфтагия ки дар шашум ошёна мебошад. дом худи 6 этажаҳай. ҳамин хона қарор дорад дар шашум этаж. чорхонага сирошна гуфтагия ки сунда кураширунар дар ноҳияи Сино, дар тарафҳои Гипразем. ихели нархи навора танҳо дар канали Арзон TJK шумо тамошо карда метавонед. ширунар нархи духонагара мондагиай сирошна иборат да сундар курай 600 000 сомониш мега. дар рақамои 908 12 00 00 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. духонага 65 квадратни метр мебошад, яъне ки айни ҳол коробка аст. ширинар
خب در 11ام ошёна ҳастае ки нархи квартираро 455,000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳо 988 55 53 34 қадр метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Квартира ҷои беҳтарин дар Церков дар тарафҳои Гипразенда мебошад. сехонага ҳастаи хулоса 60 квадратни метр мебошад. ҳамагӣ гуфтагиаги 60 квадратни метрай. нархи ҳамин квартира дӯстони азиз хулоса 500,000 сомониш мегӯяд. дар 4-ум ошёна мебошад. нархаш 500 камтар диас савдо мешавад. марҳамат дар рақамҳои 200 20 30 64 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафҳои Повороти Ленинградда мебошад. хулоса ҳам тарафҳо духонага 53 квадратни метр ҳастай. хоб нархша 285,000 сомониш мегӯяд. хона коробка ҳастай шерина 285. марҳамат дар рақамҳои экранда метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. боқии сарбаланду хонобод бошад. дӯстони азиз, худованд нигҳбонтон бошад. хайр.